шахсоне ки мехоҳанд бор равон кунанд ба тоҷикистон аз шаҳри красноярский ва новосибирский, марҳамат, ин компания баҳри шумо борҳои шуморо ба шаҳрҳои Истарафшан, Хуҷанд, Конибодом, Исфара, Душанбе, Қурған, Кӯлоб бурдан мерасонад. мошин баъди 15 рӯз бародаро ба раҳ мебирояд. касое ки борои дастирошӣ доранд метавонанд ба ҳамин компания равон кунанд. компания бовария, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. барои гузаштани граница аз Москва то Қозоқистон компания мо барои шумо компания мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. хуби компания дар он аст ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. шахсое ки айноми канали беминат гап зананд 500 рубл скидка. номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. салом алейкум ба ҳама подписчикои канали беминат. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои фурӯширо бо нархи дастрас пешкаш мекунем. пеши видео сар кардан бародаро, аввал дар видео лайк монем, каналда подписатсия кунед ва ай подписчико як хоҳиш бародаро, ман як канали нав кушодагиам, метавонед мара даромада дастгирӣ кунед бародаро. ин ҳамин канали май, силкаи канал дар таги видео мешавад бародаро. даромада подписатсия кунед, видеоро то охириша тамошо кунед. рафтем. мошини компрессор S Classic мотор D. документҳои мошин то 2019 февралай. оинаҳои сиёҳаш бародаро, тонировкаш яъне то 20.06.2018 сол 2002 солай. нархаш боша бародаро 43000 сомонӣ. состояниш хубай бародаро. мошин дар райони Хуросон қарор дорад. номерош барои занг задан +992 919 05 22 21 +992 900 63 22 21. метавонед ба ҳамин номеро занг занед агар харидор бошед. мерседеси бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 1997, мотор дизел, 4 баллони нав дорад. мошин тозай. мошин дар риёвон қарор дорад бародаро. нархаш 40000 сомонӣ. номерош барои занг задан 8985 52 82 506. номерои расияша бародаро, метавонед занг бизанед. Opel Astra G фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, газ бензин, коробка механик. нархаш 35000 сомонӣ. номерош барои занг задан 8925 790 5007 8999 871 2797. номерош намияй бародаро, метавонед занг бизанед. бисёр ай подписчико хостанд ки мо Starexra камера кунем. ина марҳамат бародаро. хундай Starex, соли бароришаш 2000 сол, механик, мотор 1.8 дизел. документош ҳастай бародаро. мошин дар кӯйбеш қарор дорад. нархаш боша бародаро 24000 сомонӣ. номерош барои занг задан 8925 822 1589. Opel Vectra фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка автомат. нархаш боша бародаро 31500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 932 88 66. метавонед занг занед. Opel Vectra фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. нархаш 20000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 988 12 92 50.
номерои Тоҷикистони бародаро метавонед занг зада агар ягон чиза нафаҳмед аз ин бародармон бипурсед. ваз 21 фурӯшӣ бародаро соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. нархиш боша бародаро 19000 сомонӣ. старт-стопай бародаро задни камера, электропакет, салон кожни, танировкаш то 22 июлай. состояниш нормальная бародаро бо алиш мешава ба ягон астраҷи ё ки голф ё ягон некси қатӣ. номерош +992 550 35 40 50. я бародармон бисёр хоҳиш кард ки мо тикора ба навор бигирем. инам марҳамат бародар, соли бароришаш 1998, коробка механик, газ бензин, рангиш сафед бародаро, ҳама чизаш 100%. қатъи номерош мефурӯшад, пусидагӣ надора, краскаи раднои хича бародаро. номерош барои занг задан +992 934 30 метавонед занг занед. номерои Тоҷикистони бародаро. нархиш 15000 сомонӣ. опели фурӯшӣ соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин 100% бародаро дар ҳолати бениҳоят хубай. ҳамин одами конкретни харидор боша бародаро ҳамо занг бизананд. нархиш 30000 сомонӣ бо савдо мешава. номерош барои занг задан +992 905 05 303. номерои Тоҷикистони бародаро. опели фурӯшӣ соли бароришаш 1993, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархиш 22000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 988 94 94 71. номерои Тоҷикистони бародаро метавонед ҳамсӯҳбат шавед. некси фурӯшӣ соли бароришаш 2010 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. нархиш боша бародаро нархиш 23000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. номерош барои занг задан фақат вайбер, ватсап, имо бародаро +992 501 81 22 11. ин бародар номерош вайбер, ватсап, имо қатъи метонем ба ин бародар занг зада мошина маслиҳат кунем бародаро. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор 6 сотиқ замин, 5 дар хона, ов дора, свет дора, ҳастай ошхона, ҳамаш ҳастай. фақат тоша пӯшондан дар кӯраи бародаро алиш мешавад ба хонага дар Душанбе болои Сумбутан. нархи хона бародаро $45000 бо савдо мешавад. номерош барои занг задан 8 919 38 41 111. метонем ба тариқи имо вайбер ба ин бародар суҳбат кунед ва занг занед. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо бародаро ба анҷом мерасад. ман ҳаракат кардам бародаро баҳри шумо мошинои арзона биковам ва илтимос бародаро дар ин моҳи шарифи рамазон ҳақорат накунед. кадом инсони намаъқул нест бародаро бо мегӯм подписатсия кунед на канал. гапҳои бемаънитона дар ҳамин комментария нанависед. шахсое ки қатъи ман бародаро лайк монен, ҳарчанд ки шумо лайк бимонен просмотр бисёр шавад, бо мо ҳар рӯз видеои нав ба нав бо баҳри шумо мепартоем бародаро. фақат дастгирӣ кунед. аз шумо бародаро фақат дастгирӣ аз мо видеои нав ба нав партофтан ва бахшиш ҳамин одамое ки мошин заказ кардан мо наёфтем, мо насиб карда дар видеои оянда мепартоем бародаро. дар таги комментария нависем фикрҳоятона оиди ҳамин видео бародаро. дар канали нави ман бародаро дар омада подписатсия кунед. силкаи канал дар таги описания мешавад.
خیر تا روزی جمعه را بردار و انتظار شویم ماشینای نو به نو